салом алейкум бинандагони азиз. имрӯз 14 майи соли 2025 осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ имрӯзҳо дар инҷо корҳои ободикунонӣ шуда истодааст. онҷо бо як ҷои нишаст барои истироҳаткунандагон дар болои байроҳ сохта шуда истодааст. одамон метавонанд ки дар ҷои хеле манзара зебо, обу ҳавои тоза омода истироҳат карда саломатии худашро барқарор кунанд. албатта бемеҳнат ягон кор пеш намеравад. дар ҳама ҷо меҳнат карда истоданд дар кор. беҳуда намегӯянд ки меҳнат шараф аст. мана оҳиста оҳиста роҳҳо ҳам обод шуда истодааст. мана ин манзараҳои зебои табиата бинед. табиат мекунад моро табобат. фақат сайру гашт, шаршари оби дарё, хониши паррандаҳо ба шумо саломатӣ ато мекунанд, саломатӣ мебахшанд. ҳама чиз дар табиат аст. мана ин дайрочаи шух садо бароварда истодааст. шаршари оби дарё алла гӯяд баҳри мо, ором кунад асабро, зура биё хоб намо. осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дар ноҳияи Айнӣ, деҳаи Путхин ҷойгир шудааст. масофа аз шаҳри Душанбе 140 километр, аз шаҳри Панҷакин 100 километр, аз шаҳри Хуҷанд 165 километр. мана инҷо бевосита гулҳои рангоранг, табиати зебо, садои паррандаҳо. марҳамат ба осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ барои барқароркунии саломатӣ. саломатӣ гавҳари ноёб аст. саломатиро бо пул харида намешавад. бо пул инсон чӣ кор карда метавонад? бо пул мошин мехарад, самолёт мехарад, қаср мехарад, чандта зан мегирад. не ки бо пул саломатия харида намешавад. фақат барои саломатии ғамхорӣ намудан дар кор, аз пайи саломатӣ шудан дар кор ва барномаи доктор Тоҳирӣ чӣ тавр инсон бояд 100 сол умр бинад, ин аз шумо вобастагӣ калон дорад, аз табиат, аз худо, аз худи шахсият. саломат бошед, 100 сол умри пурбаракат бинед.